Дуруд ба шумо, аҳсан, аҳсан. Салом алейкум. Салом, шумо хубед? Ман дидам, ки аллакай шумо ҳам мушакҳои дастро, ҳам баданро худро гарм карда истодед. Биёед, шумо ҳамроҳ шавед. Якҷо ҳаракат кунам, фикр мекунам. О, якҷо як бедор шавем. Фикр мекунам, аз ин чизҳои ман хело боз бо ин таҷҳизот кор накардам, лекин мебинам, ки албатта барои бинои чашм, бинои чашм, албатта бисёр хубтар аст. Фақат ҳаракатҳо ба самти пеш мешавад. Фақат амхе рост бояд занеду доим, агар топ хӯрад, туп аму тарафи тубе бояд шумо баданатон топ седу, ҳаракат кунед, ки ба мушт рост ба туп расаду. Аҷоиб. Бисёр олӣ. Дуруд ба шумо. Шоу барномаи варзишии «Қавитан» аст, ки баҳри шумо пешкаш мегардонем. Шумо аллакай дарк кардед, ки меҳмони навбатии барномаи варзишии «Қавитан» ки аст. Албатта, корманди шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, мураббии хизматнишондодаи кишварамон Тоҷикистон, раиси федератсияи кикбоксинг, инчунин асосгузори федератсияи таеквондо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, Мирсаид Яҳёев имрӯз дар шоу барномаи варзиши «Қавитан» дар толори барҳавои UFC Gym, ки худашон дар ин толор мураббӣ ҳастанд, фаъолият менамоянд. Имрӯз баҳри шумо ҳам тамринҳои ҷолиб, ҳам суҳбатҳои ҷолиб ва як барномаи шавқмандро баҳри шумо пешкаш гардонем. Яҳёев Мирсаид Мирмаҳмудович, таъсисдиҳандаи федератсияи таеквондо ва раиси федератсияи кикбоксинг ВАКО, инчунин корманди шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, 27 июли соли 1957 дар шаҳри Душанбе таваллуд шудааст. Соли 1979 Донишгоҳи давлатии миллии Тоҷикистонро бо ихтисоси таърихшинос бо маълумоти олӣ ва соли 1991 филиали душанбегии Институти советии кооперативии шаҳри Новосибирскро бо ихтисоси иқтисодчӣ хатм намудааст. Мирсаид Яҳёев солҳои 1981 1983 дар сафи қувваҳои мусаллаҳи Иттиҳоди Шӯравӣ дар шаҳри Тошканд адои хизмат намудааст. Солҳои 1989 1991 сардори раёсати ташкил ва назорати савдои Иттифоқи тоҷикматлуботи шаҳри Душанбе фаъолият намудааст. Аз соли 1991 то ин ҷониб директори генералии ҷамъияти дороят масъулияташ маҳдуди Маркази тараққиёти таеквондо ва кикбоксинги шаҳри Душанбе, ҳамзамон раиси федератсияи кикбоксинг ВАКОи Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Соли 2001 бо унвони корманди шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва соли 2011 бо ордени Шараф дараҷаи 2 сарфароз гардидааст. Мирсаид Яҳёев дорандаи се ордени Федератсияи байналмилалии таеквондо ИТФ мебошад, инчунин дорандаи камарбанди сиёҳ ва дани нуҳум унвони гранд мастер мебошад. Оиладор, соҳиби се фарзанд. Хуб, акнун назди роҳраи варзишӣ омадем. Шумо аз ин тараф як ками бадана гарм мекунем. Бисёр хуб. Ман фикр мекунам, дар оғози барномаи варзиши «Қавитан», ки мо дар роҳрави варзишӣ қарор дорем ва баданро бояд гарм кунем, бисёр саволи муҳим, чун дар ин синну сол формаи варзиширо, баданро солиму бардам нигоҳ доштан ба ҳар кас муяссар намегардад. Ман мехоҳам бипурсам аз шумо, ки чӣ гуна ба шумо муяссар гардид ҳамин гуна формаи варзишии худатонро дар ҳолати хуб нигоҳ доред? Во-первых, для того, чтобы мне работать, я работаю тренером. Я считаю, что первая моя работа – это тренер, потом президент федерации. Мне нужно быть в форме, потому что мне нужно показывать своим воспитанникам, ученикам технические приемы, где нужно проявлять физические усилия. Ну, должен сказать, что по-любому у меня есть люди, которые не являются тренерами, тоже в хорошей спортивной форме. Это работа. Это только работа. Если человек хочет иметь хорошую физическую форму, он должен работать. Работать не только физически, работать и ментально. То есть он должен себя убедить, что питаться надо правильно. Я не говорю, что это диета строго, мало есть. Есть столько же, сколько вы едите, просто надо знать, когда и что можно. Например, углеводы Только в первой половине дня. Вечером сахар, мучные изделия, кондитерские, тем более какие-то, категорически нельзя. Диета – это порядок приема еды. Как вы его принимаете, понимаете? Да, объемы есть. Естественно, нужно есть так, чтобы после приема пищи вы чувствовали, что вы еще можете съесть, но вы остановились. Это очень важно. Если вы это делаете, вы контролируете. Есть такая префронтальная зона мозга, которая занимается самоконтролем. И чем она у вас сильнее, тем легче вам принимать сложные решения. Человеку всегда хочется что-то сладенькое, вкусненькое, но сладенькое, вкусненькое очень редко бывает полезным. Медонед, тӯли солҳо шумо дар федератсияи таэквондо фаъолият намудаед. Ба ҳайси раиси федератсия, асосгузор, яъне таъсисдиҳандаи федератсияи таэквондо будед. Ва бинед, ва солҳои охир шумо аз ин фаъолият каме канорагӣ кардед ва гузаштед ба қисми бадансозӣ, мураббигӣ, ба масалан нафароне ки синни солашон аз 40-50 боло аст, барои онҳо кӯмак расонидан, барои баданашонро солиму бардам. Барои шумо кадомаш муҳимтар аст? Дар вақти фаъолияти таэквондо фаъолият намудаатон ва ё дар ин самти бадансозӣ? Мне 68 лет, и, соответственно, я понимаю, что еще несколько лет, и мне будет очень сложно показывать какие-то технические элементы так, чтобы это не было стыдно перед сборной командой Таджикистана, которую я тренирую. Поэтому я это все осознаю, я готовлю себе хорошую замену. А больше акцент сейчас уделяю тому, чтобы разрабатывать вот эту программу дальше. Называется она «Мужское здоровье», она направлена на замедление процессов старения. Человек развивается до 30 лет, идет развитие человека после 30 лет, в зависимости от образа жизни. Начинается плата, когда вы не развиваетесь и можете не снижать свои функциональные способности. И это может продолжаться до 40 лет. Роналдо. 40 лет он до сих пор играет и забивает голы, это все класс. Только образ жизни. Прочитайте, какие ограничения он себе поставил, и он это держит. После 40 начинается не... Что бы вы ни делали, физиологические процессы начинают снижаться, функции, да, организма. Это начинается процесс старения. И вот так он пойдет, вот так или вот так идет. Да. Мумкин. Надо очень много усилий проявить с тем, чтобы этот не такой был уклон, а чуть-чуть, вот так, постепенно. Он будет, но он не будет таким заметным, и очень много зависит от того, как вы себя ведете. Ман фикр мекунам, ки аллакай тавсияҳои муфассал ва мушаххасро аз ҷониби Мирсаид Яҳёев худ ба худ қайд карда гирифтед. Бисёр тавсияҳои муҳим буданд, зарурӣ буданд. Ягони азиз, мо каме тезтар медавем, баданро хубтар гарм мекунем ва баъдан мегузарем ба тамринҳои асосии шоу барномаи варзиши қавитан аз телевизиони Варзиш. Хуб, акнун имкон бошад каме Должен сказать, что вообще, вот если я бегу и разговариваю, это самый нормальный темп считается. И диапазон 110-130 – это самый нормальный для жиросжигания, если вы бегаете. Но после 50 лет особенно не рекомендуется бегать. Рекомендуется, вот смотрите, вот сейчас мы бежим, да? 6,5 скорость. Я ставлю еще выше и иду. 7,1. Это полезнее. Мы разговариваем. И ну, харакат. Да, да. Все. Ҳафту панҷ монда метавонам. Ина. Ҳафту панҷ. Бемалол мегардем. Ҳатто нафаскашиатон бинед, маълум нест. Не, бисёр хуб. Аҳсан. Ин аллакай аз он дарак медиҳад, ки формаи варзишӣ бисёр хуб аст. Ман худамро таъриф надорам, устода. Не, ташаккури зиёд. Хуб, мо метавонем устода оҳиста суръатро паст кунем. Суратро ва метавонем пурра қатъ кунем роҳраи варзиширо, яъне роҳгардӣ ва давиданро. Медонед, ман чиро пайхас бурдам? Дар вақти роҳгардӣ ва давидани шумо қариб ки тарзи нафаскашӣ, масалан, яъне ба истилоҳ одышка мегӯянд, бисёриҳо ҳанқисӣ мекашанд, ман надидам. Дар ин синни соли шумо шумо чӣ корҳоро ба сомон мерасонед, ки масалан ҳамин нафаскашӣ, диққи нафас мегӯянд, дил ба душворӣ мебарояд? Ин одат, просто привычка. Если люди хотя бы 2-3 раза в неделю выходят, этого достаточно, чтобы вот эту форму поддерживать. Мегузарем ба тамрини аввали шоу барномаи Варзиши қавитан. Бо мо бошед, бо телевизиони варзиш шабакаи моро тарк накунед. В этом зале очень много есть станков прекрасных, полностью. Да. Но я рекомендую сейчас, особенно лицам, которым больше 50 лет, больше 40 даже лет, использовать собственный вес для того, чтобы поддерживать форму. Вот одно из упражнений, самое классическое, я считаю, это подтягивание. Сам, се, чор, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашт, нӯҳ ва 10. 11. Не, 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 12. Ин як ҷолибият дорад. Масалан, ман шоҳид ҳастам. Ман бемуҳобот мегӯям, ки имрӯз дар ҷомеаи мо, масалан, ҳастанд зумра ҷавононе, ки дар ҳақиқат барои онҳо бисёр душвор аст баргаштан ба ҳаёти солим. Масалан, дар ин синну сол 12 маротиба, 15 маротиба турнир дорад. Чун худатон шоҳиди ҳол ҳастед ва имрӯз дар барномаи Варзиши қавитан ман мехоҳам ҳамун саволе, ки то мехостам бидиҳам, ба устод мегӯям. Як вақт устод аз варзиш камтар дур будам, як муддат, ва бисёр мехоҳам бифаҳмам, ки чӣ гуна дубора ба варзиш баргаштанду ҷисман худашонро қавӣ нигоҳ доштанд. Ва ин барои шумо, бинандаи азиз, ҷавонону наврасон, бисёр муҳим аст, ки худро, масалан, рӯҳбаланд гардониду дубора барбиёд. Да, у каждого в жизни бывают разные периоды в жизни. В моей жизни тоже был очень тяжелый период. Я не буду о нем рассказывать. Бигзор кӯтоҳ бошад. Да, было предательство, после которого, ну, я потерял вес 12 килограмм. У меня возникли проблемы с сердцем, тахикардия, аритмия. Мне даже суточный мониторинг ставили. Но после этого я благодарен, что это произошла ситуация. Во-первых, я очистился от всего, что мне мешало жить. А во-вторых, я нашел в себе силы вернуться. Вернуться в здоровую жизнь. Я разработал специальную программу, которую назвал «Мужское здоровье». Это моя авторская программа. Я включил в нее все те элементы, которые позволяют человеку замедлять процессы старения. Это самое главное. И вот за эти 7 лет последних я буквально вытянул себя из того состояния, в котором я был, в то состояние, в котором я нахожусь сейчас. И я призываю всех, когда вам дают какой-то диагноз ставят. Вот я знаю, у многих моих друзей сейчас стенды ставят, курят они, пьют. Остановитесь, задумайтесь. Да. Все это исправимо. Ну, просто надо немного поменять вот здесь, в голове. Есть такая программа или система биохакинга, когда вы хакерскую атаку на собственный мозг производите и да, объясняете ему, что полезно и что вредно для человека. Когда человек это начинает понимать и делать какие-то движения в сторону здоровой жизни, у него меняется все. И после этого, когда я почувствовал, что эта программа работает, я решил поделиться. И уже создал группы. Все я пробовал на себе, все через себя провел. И весь букет, который у меня был в то время, я от него избавился. И сейчас я помогаю другим делать то же самое. Асан, шумо низ метавонед новобаста аз ҳирфаи ҳастед ва ё не, дубора ба варзиш баргардед, чунки рӯҳбаланд намудану ба варзиш, ба ҳаёти солим баргаштан бисёр хуб аст. Агар иҷозат бошад, ман як бор иҷро кунам, устод, лекин баъд чӣ мегӯянд? Лекин ман мисли шумо намедонам, агар метавонед, шумо зиёд метавонед. Не, ман кӯшиш мекунам ки ҳамаш одам бояд худаш ба боварӣ дошта бошад. Медонам ки 20 мекунед. Не, ман хуб, ман 10, 12 то 15 то меравад, кифоя аст, фикр мекунам 14. Формаи нағз доред шумо, нағз. Не, ман медонед, акнун варзиш худаш дунёи зебо аст. Дар баробари шумо боз ба ман илҳом омад. Масалан, ман боз шавқам ба варзиш, дӯст доштани бадани худ бештар гардид. Ташаккури зиёд ба шумо. Брусом иҷро мекунем, чӣ фикр доред? Брусом, да, брус. Вот это второе упражнение, которое я рекомендую всем делать, потому что это развивает и трицепс, и грудные мышцы, плечи укрепляет. Это очень полезное упражнение, оно мало травматично, да. Здесь получить травму очень сложно, если совсем только не делать какие-то глупости. Аса. Да. Бисёр хуб. Да? Инро масалан 3 давр иҷро кардан муҳим аст, 2 давр. Ками камаш 3 давр. 3 давр. А мо то 5-6 давра мекунем, лекин мо вай миқдорша майдатар мекунем, да. Даже ҳам чизо кати, чизои вазнин кати кор мекунем, 3 давр не, 5, 4-5 мекунем, лекин вазнои миёна кати. Медонед, ман як саволи дигар дорам. Устод, шароити даруни Иттиҳоди Шӯравӣ ва шароити имрӯз шумо чӣ хел қиёс мекунед, фарқ мекунед? Имрӯз чӣ гуна шароитҳо муҳайё шудааст, масалан? Он вақте шумо тамрин мекардед, масалан, солҳои пеш чӣ гуна шароитҳо, имкониятҳо буданд ва ин дар ин замон, дар ин давр? Сегодня условия просто великолепные. Только желание. Ну да, есть чуть-чуть фактор финансовый, но при желании сейчас очень много даже на улице площадок сделали, в парках сделали. И человек при желании. Потом есть инвентарь, который доступный, который можно купить в спорттоварах или сделать собственными руками, резины. Я вам с резиной час буду показывать упражнения, которые все группы мышц можно отработать. Масалан, имрӯз шогирдони шумо, мо медонем ки дар самти таэквондо тақрибан зиёда аз 200-300 шогирд доред шумо. Ҳатто ҷоизадорҳо, масалан, то 100 ҷоизадор шогирдоне доред, ки имрӯз қаҳрамони ҷаҳон, қаҳрамони Осиё. Шогирде ки аз таэквондо тарбият намудед, масалан, хуб, кӣ бошад? Муҳаммад Наимов мисол меорем. Хуб, бештари шогирдони шумо имрӯз муваффақ гаштанд. Шуморо мебинанд, чӣ мегӯянд? Формаи варзиши шумо. Ташаккур мегӯянд, аввалаш мебиёнд. Баъзе баъди ҳар як мусобиқа баромад мекунанд, мебиёнд, раҳмат мегӯянд. Мо ба ё даъват мекунем, бачаҳо кати шинос мекунем. Мегӯем ки инҳо дастпарварои федератсияи мо шумоем. Оянда ман метавонед ранги ҳамун Давлат Бултаев. Баям дастпарвари федератсияи мо, да. Агар хоҳед, ман суратҳои нишон медиҳам. Дар ҳайати дастаи Тоҷикистон дар чемпионатҳои ҷаҳон баромад кардагӣ. Яке Миҷгона Самадова. Самадова, бале. Ваям соли 2021 оли дар ҳайати дастаи Якачин Тоҷикистон дар ҷоми ҷаҳон дар Тошканд баромад кардагӣ. Баъди вай бокс ба гузашт. Бокс ба гузашт. Ман бо иҷозати шумо як маротиба бурзо иҷро мекунам, мегузарем ба тамрини дигар. Ман медонам ки шумо не, ман ҳавас меояд, чунки ҳаракати шуморо дида ва иҷро кардан. Зур. 12 ба 12. Устод, 15 маротиба иҷро кардам. Ман 12 маротиба. Бемуҳобот, тани солиму сиҳате ки устод доранд ва дар шоу барномаи Машқи ҳамчун қаҳрамон ширкат меварзанд, намунаи ибрати ҷавонону наврасон аст. Ҳеҷ гоҳ роҳ афтода нашавед. Мисли устод ҳамеша баданро бардаму солим нигоҳ доред. Ба худ бовар кунед, умед бандед, ки бадан солим мешавад. Ҳамеша сарбаланд бошед. Мегузорем ба тамрини навбатӣ шоу барномаи Машқи ҳамроҳи устод. Хуб, Хуб, акнун бинандагони азиз, омадем ба назди толори UFC ва ҳамин гӯшаҳое ки ба истилоҳ мебинед, барои ҳаракат ҳастанд. Лекин ман дар пеши устод каф мегирам, чун акнун медонам ҳаракат ҳаст, лекин ба ҳар ҳол шумо омода ҳастед. О, бача. Аҷиб, аҳсан. Ҳаста як ҳаракатое ки нишон медиҳад, айсун мезанад. Ёки айсун мегирад, айсун мезанад. Ин ҳаракатҳо ҳастанд. Боз ҳаракатҳо ҳастанд ки барои боварӣ, ҳамхе дастатонро қапе, Хуб. Ду покати. Аҳсан. Мерасонаму? Не, бошад, бошад. Не. Задан чӣ қадар мезанед, нагиред. Хуб, аҳсан. Не, бисёр хуб. Не, не. Ман бошад дар гӯшам мезанам, чун агар имкон бошад. Чӣ кор кунам ман, устод? Як бор занед, як бинам дар ботона. Оҳиста? Не. Биё шумо нишон диҳед. Ҳамин ҳолат по намеҷумад. Зарба. Ин хеле мушкилтар мешавад. Фуроварда, дихе по кати намезанад. Намезанад. Зарба. Агар хеле дар росту нишинам, не? Ёки рост? Не, вот. Амир возьми. Хорошо. Вот, гап нест шумо. Шогирд мегирад шумо. Агар дар муддати як сол чемпион накунам. Ман тайёр, бисёр хурсанд шудам. Ман бисёр хурсанд шудам. Агар устод Ҷон Абдурабиев шогирди ман шав, шин то сара ман охира мешинам. Ягон мушкилӣ надорам. Биёед мегузарем ба тамринҳои ду боқимондаи асосие ки аз ҷониби устод пешкаш мешавад. Албатта барои ба ҳисоби йога мегӯянд. Хуб, якҷо иҷро мекунем. Акнун инҷо ду тамрини комплексии устод пешниҳод мегардад, худашон қайд мекунанд. Ин барнома албатта бахшида мешавад ба тамринҳои худи устод. Хуб, мо кӯшиш мекунем ки ҳамроҳашон иҷро кунем. Санҷиши устувори бадан низ дар ҷараён дида мешавад. Бо мо бошед, шабакаи моро тарк накунед. Хуб, чикор мекунем? Я сейчас покажу несколько упражнений, которые мы выполняем в группе «Мужское здоровье». И эти упражнения, несмотря на то, что они не носят физические нагрузки, они имеют огромную пользу для мозга, для восстановления нейронных связей. И нейронные связи, они восстанавливаются только когда упражнения бывают характера нервно-мышечной координации. То есть, когда вы даете задание мозгом, а выполняете руками. Вот показываю обычное упражнение. Смотрите. Первое движение обе руки, второе движение только одна. Две, одна, две, одна, две, одна, две, одна. Вообще вот эта система, люди должны осознать, что платить за здоровье намного приятнее и дешевле, чем платить за болезнь. Если человек приходит в тренажерный зал или занимается, пусть он оплачивает абонемент, он платит за свое здоровье. Здесь есть тренера квалифицированные, которые его могут вывести в хорошую форму. Люди платят за здоровье. Смотрите, мы планируем купить квартиру, машину, холодильник, телевизор, но никто не планирует купить здоровье. Но когда это происходит, люди тратят очень большие деньги. Чтобы этого всего избежать, можно просто делать упражнения. Вот одно из этих упражнений, например, садимся, упираемся локтями вот так в колени и делаем глубокий вдох. На выдохе пытаемся коленями сжать немного локти, небольшое усилие. Делайте глубокий вдох. И на выдохе. Устод, каме менишинем. Бет. Аз шумо акнун ман мехоҳам каме дар бораи фаъолияти шумо, дар самти, яъне варзиш, дар самти варзиши таеквондо, ки аллакай тамоми мардуми кишвар низ доир ба фаъолияти шумо огоҳ ҳастанд ва бисёр мехостем бифаҳмем, ки аз кай шурӯъ шуд соли таъсисёбии ин федератсия таеквондо ва то кунун чӣ қадар шогирдҳоро шумо масалан тарбия намудед ва ин мактаби бузурги шумо масалан имрӯз чӣ гуна фаъолият дорад боз? Ну, первое, что было создано в Душанбе в 1991 году, я создал Душанбинский центр развития тэквондо. Честно говоря, хотел создать федерацию, но в Минюсте оказалось ни одного человека, кто бы слышал о таком виде спорта. И мне сказали, надо принести справку со спорткомитета. Это был 91 год. Я пошел в спорткомитет, сказал, мне нужна справка, что есть такой вид спорта. Они мне задали вопрос, а есть такой вид спорта? То есть тогда об этом виде спорта не знали даже в спорткомитете. И вот только в 90-м году вот завезли в Советский Союз, и в России, и в Узбекистане были созданы первые федерации. Вот я через Узбекистан, так как служил в армии, там меня друзья пригласили, я поехал и познакомился с этим видом единоборств и решил создать здесь. И вот тогда, в 91-м, мне не Минюст все-таки не дал. И в 92-м году я доказал, когда я принес газету «Советский спорт», в ней было указано, что был проведен чемпионат СССР уже по тэквондо. И только после этого мне дали регистрацию. И 17 августа 1992 года Национальная федерация тэквондо начала свою деятельность. В 1991 году я даже привез сюда первого иностранного специалиста. Это был обладатель черного пояса 7-го дана, мастер Ким Янбон из Северной Кореи, и он в течение 8 месяцев работал здесь. Ва боз медонед, ман як ҳолати дигарро хотиррасон мекунам. Фикр мекунам, 15 сол қабл буд ин ҳолат, чун мо аз сиёсати варзишпарваронаи Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз бинед корҳои варзиширо анҷом дода истодаем, ки асос гузоштанд, сарчашма гузоштанд ва имрӯз мо дар маҷмӯаҳои бузурги варзишӣ, толорҳои барҳавое, ки имрӯз бинед UFC Gym Мерос, ки қарор дорем ҳамроҳи устод, инам як сулҳу суботу тинҷӣ аст. Ва он ҷо 15 сол қабл президенти кишвар бахусус шуморо доир ба фаъолияти федератсияи тэквондо ва доир ба натиҷаҳои назарраси фаъолияти федератсияи тэквондо гуфта гузаштанд ва табрик карданд бо ин натиҷаи шумо. Ман бисёр мехостам боз он рӯзро хотиррасон кунед барои мардум, ки чӣ рӯз буд барои шумо. Ҳоло дар кишвари мо қариб 50 федератсияи варзишӣ амал мекунад, ки қисме аз онҳо ба хотири рушди соҳа аз шароиту имкониятҳои мавҷуда фаъолона истифода мебаранд. Масалан, Федератсияи миллии таеквондо, роҳбараш Мирсаид Яҳёев, ман бо ифтихор номбар мекунам, ки фаъолияти он барои дигар федератсияҳо метавонад намуна бошад. Ман як маротиба бо мукофоти давлатӣ пешниҳод карда будам ва ман ба раиси кумитаам дирӯз супориш додам, ки Мирсаид Яҳёевро ба шарофати 20-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои хизматҳои бузургаш, бениҳоят хизматҳои бузургаш, ба мукофоти давлатӣ пешниҳод. Честно говоря, для меня это было неожиданно. Я вообще не знал, что там будет речь обо мне. Это было просто встреча президента со спортсменами Таджикистана. Я, как обычно, как президент федерации, и когда вдруг во время речи... Кстати, у меня есть полностью текст выступления президента, это в книге вышел он, и там нету тех слов, которые он говорил обо мне. Потому что это, если вы увидите запись, он поднял лицо и стал говорить от себя. Вот это самое ценное. Я взял вот эту речь его, напечатал и в эту книгу доклеил. И сказал, кто не верит, я поставлю это. Но в книге этих слов нету. А речь есть. И я давал послушать, есть. Я их встал. Вот это самое ценное, то, что это никто не подготовил, ему никто не написал, а это он сам вспомнил о том, что есть вот такая федерация. Я вообще очень сильно благодарен за то, что первый, вообще то, что мы чего-то добились, я это считаю, что огромный вклад президента страны, потому что в 1992 году, когда он был еще председателем Верховного Совета, я обратился к нему с просьбой предоставить моей федерации льготы по налогам. И я обещал, что за 3 года я сделаю федерацию полностью самостоятельной, хозрасчетной, и самофинансирование будет. Он подписал этот. Дар ин сулҳу субот, тинҷию оромӣ умр ба сар бурдан ва дар ин шароите, ки имрӯз фароҳам оварда шудааст баҳри мо ҷавонон, ва бахусус баҳри шумо, ки имрӯз бинед нафароне, ки аз 40-50 сол боло ҳастанд, шумо дар толори варзишии онҳоро ба ҳаёти солимона ташхибу тарғиби тарзи ҳаёти солим даъват мекунед, ин кори бузург аст. Ин нақшае, ки шумо доред, амале, ки шумо, фаъолияте, ки шумо доред барои боз ҳам хоб солимтар гардонидани қишри кӯҳансоли мо, масалан, ин як гоми бузург аст. Сипос мегӯям. Агар ягон тамринҳои иловагӣ дигар бошад, бо ҳамин иҷро мекунему баъдан барномаро ба анҷом мерасонем. Хуб. Сейчас я покажу одно упражнение, оно, в общем, довольно сложно, но я думаю, что вам это будет легко, потому что это расчет на людей 40, 50, 60 плюс. Они, правда, очень медленно осваивают его, но я думаю, с первого раза. Представили, что у нас сзади палка привязана, ага. И руки не должны вот так менять вектор нельзя. Ага. Только из этого положения. Одна рука идет снизу круг, вторая сверху. И вот такие движения. Легкие. Хорошо. Отлично. А теперь в другую сторону. Поехали. Хорошо. А теперь вот такое движение. Вот в зеркало. Все, вот, смотрите. Ага. Можно одну руку вперед и вот. Такое. Да. А теперь вот то же самое назад. Тоже как прямая палка. Плечи. Плечи работают. О, еще раз. Это вот упражнение, чтобы поправить осанку. Я всех своих друзей, знакомых всегда пытаюсь убедить, что утренняя зарядка – это самая лучшая, самая полезная привычка человека. Именно привычка. Если человек в течение 21 дня начнет делать зарядку хотя бы с 10 минут и будет увеличивать, через 21 день это перейдет из привычки в натуру. Это его уже, он будет это делать, потому что тело будет требовать, организм будет требовать. Спящий организм – это очень плохо. Да. Утром встали, надо каждый этот сустав, плечи, все, вот эти все движения, все это. Вот есть очень хорошие из китайской гимнастики вот эти упражнения, когда вы делаете, вот чувствуете, как живот включается, как мышцы живота, да. Вот эти. Есть вот такие, когда вы заодно еще и растягиваете заднюю поверхность, да, бедра. Есть вот такие, когда вы скрутку делаете. Задняя нога на носочек, да, вот эти движения. Их очень много таких движений, на самом деле, которые позволяют человеку чувствовать себя комфортно. Утром, когда вы это сделали, у вас сигнальная жидкость выделилась, вы целый день смазаны. Любое движение у вас не будет травмы, потому что с утра смазка есть. Когда человек с просонья встал, пошел, а потом что-то тяжелое взял, он обязательно может получить травму, особенно с возрастом. Многие жалуются на спину. Делайте зарядку утром, и не будет спина болеть. Делайте йогу, не будет спина. Для йоги ничего не надо. Один коврик или палас дома. Включите YouTube, столько программ. Для йога для начинающих. С азов, алифбол, как говорится. Да. И потихоньку, потихоньку можно освоиться. Через год уже делать очень сложный комплекс. Все от человека зависит. Ба хотири ҳамин ҳаракатҳои шумо як арҷумани ба ислом мекунем, дастхат бошад, як ҷо. Иншаллоҳ ҳамроҳи шумо рафтем. Меравем. Кифоя, устод, кифоя. Кифоя. На ина устод. Чилта панҷота проблема нест. Ман махсусан гого мекобам, рости гап гого ҳам пешниҳод мекунам. Акнун барномаи мо барномаи санҷиши устодӣ банд шоу барнома ки аст, ман кам-кам устод пешниҳод мекунам, маъзарат мехоҳам. Фаҳмо шоҳид шудем, ки дар ҳақиқат шумо баданатон қавӣ аст. Бигзор ҳамеша солим бошед. Ҳамин хел зебову бардаму қомататон рост бошад, то ки дигарҳоро ба роҳи тарғиби тарзи ҳаёти солим таклиф кунед. Тарбия кунед, чунки ҷомеа ба ин гуна мутахассисон ниёз дорад ба солимгардонӣ. Ман медонам, нафароне ҳастанд, ки синни солашон аз чил 50 боло аст, боварӣ надоранд, дардманд ҳастанд, осебпазир ҳастанд, яъне аз ҷояшон хеста наметавонанд. Бисёр мехостам, ки онҳо низ як умеде пайдо кунанду мисли шумо ҳамин хел ҳаракат кунанду бадани худро солим нигоҳ доранд. Сипос. Агар дар охир гуфтание дошта бошед, мо бо ҳамин барномаро ба анҷом мерасем. Я хочу поблагодарить телекомпанию «Варзиш», вот эту программу, всех, кто ее создает, за это. Реально, это очень нужная программа. Я смотрю практически все ваши программы, и когда артисты участвуют, которые вообще отношения к спорту не имеют. И это все равно интересно, все равно пробуждает определенный интерес к спорту. Я очень благодарен вам, благодарен за то, что вы пришли сюда, за то, что вы некоторым людям открыли глаза, что есть такая программа, что есть возможность полностью изменить себя, тело, менталитет, ментальность свою изменить и начать новый образ жизни, более здоровый, более качественный, более счастливый. Вам огромное спасибо. Мирсаид Яҳёев, корманди шоистаи Тоҷикистон, асосгузори Федератсияи таеквандо ва раиси Федератсияи кикбоксинг, имрӯз дар шоу барномаи «Варзиши қавитан» ширкат варзиданд. Бо шумо будам Абдурабӣ Рабизода. Хайр, то барномаҳои дигар бо буданро фаромӯш накунед. Ташаккур.